Мо имрӯзҳо бисёр мебинем, ки бо ҳамин пуле, ки ҳозир ҳазрат номбар карданд, бисёр масҷидо обод мекунанд. Баъд ҳамин чӣ мешавад? Ва ҳатто шоҳиди як ҳодисаи дигаам шудем, ки як инсон барои як толибилм якчанд китобҳо аз ҳисоби ҳамин пуле, бигем, наркотик мегӯянд, чӣ мегӯянд, ҳамхеле харида додагия. Пул агар пули ҳаром бошад, соҳиби пули ҳаром бояд аз вай пул халос хӯрад. Масалан, дар дасташ 100 000 доллар ё 1 миллион доллар пули ҳаром дорад. Ин пула чӣ кор кунам гуфта, агар фатво пурсад, ҳеҷ кадом муфтӣ намегӯяд, ки пулҳои даронда партов, вай пули ҳаром аст, намегӯяд. Вай пули ҳаром аст, лекин истифода набарад худаш. Барои ҳамон одам ҳаром аст, лекин вай пула бояд ба умуми хидмати мусулмонҳо сарф кунад, як коре кунад, ки ҳамаи мусулмонҳо аз вай истифода баранд. Бинобар ин аз вай пулҳо халос хӯрад, лекин вай пул кати масҷид сохтан, масалан, кори хайр кардан савоб надорад. Фақат барои чӣ савоб мегирад? Барои тавбаш. Яъне ин одам тавба кард. Тавба ин не, ки э Алло, ман тавба кардам, дига ин корро намекунаму ҳамон пула хӯрда гардад то охири. Не, ҳам тавба кунаду, ҳам аввай пуло халос хӯрад, пулои бурорад аз байни пулои ҳалолаш, ҳарома бурорад, тияд ягон касба, ки ман ина дар роҳи ислому мусулмонҳо сарф кун гуфта, худаш халос хӯрад, барои тавбаш савоб мегирад. Лекин ва одам садақаи ҷория кардагӣ бар ин як одаме, ки аз меҳнати ҳалолаш ба хидмати ислому мусулмонҳо сарф кардааст, аз ҷумлаи онҳо нест. Яъне вай пул савоб надорад, фақат барои халосхӯрдагишу ҳамин кора кардагишам. Имон набошад, ҳамин кор намешавад. Масалан, як одаме, ки имон надорад, 1 миллион долларшам хе бурарда наметиҳад. Аллакай имон дорад, яъне бовариш то ҳамин дараҷае расидааст, ки аз баҳри ҳамин пули ҳаром баромад, барои худаш истифода накард, фақат пулои ҳалолаша гирифта мон, ҷудо кард. Барои ҳамин қадар кораш савоб мегирад ва Аллоҳ таоло карим аст. Лекин ин одам баробари он одаме не, ки бо меҳнати арақи ҷабин дар роҳи Аллоҳ таоло хайр кардааст. Касе, ки бо меҳнати арақи ҷабин аз ҳалолу пок як дирҳам агар хайр кунад, Аллоҳ таоло вай ба дасти росташ қабул мекунад, сипас месабзонад, чӣ хеле ки якеи шумо як тойчаашро месабзонад, гуфтанд Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам. Аллоҳ таоло як дона хурмо агар садақа кунед, ҳамона месабзонад, ҳатто монанди кӯҳ мекунад. Рӯзи қиёмат ҳамон ҳосилош кати мегирад одаме, ки хайр кардааст, яъне агар ҳалол бошад. Лекин агар ҳаром бошад, бояд халос хӯрад, яъне бурорад аз байни пулҳояш ва аз вай халосӣ хӯрад. Мақсад, асли пулошон ҳарому, баъди ин ки тавба кардан, тиҷораташонро ба ҳалол табдил доданд. Агар решаш ҳаром бошад, баъзеҳо мегӯянд, ки фоидаҳошам ҳаром аст, ва баъзе уламо мегӯянд, ки فله ما سلف, то тавба карданаша, яъне он чизе, ки гузашт, Аллоҳ таоло бахшид мегӯянд. Лекин бояд аз он пулҳои ҳаром халос хӯрад. Масалан, тиҷорати ҳалолро шурӯъ кард, пулҳои ҳарома ҳамаша буроварда буроварда тоза кард. Яъне ба ҳар ҳол барои ҳамин амалҳош аҷр мегирад ва бо ҳамин, яъне, ба касби ҳалол гузашта мерад. Ба ҳар ҳол кӯшиш карда. Баъзе уламо гуфтанд, ки ҳама пулҳои ҳаромаша биёраду ба маркази исломию ба ягон ҷои мусулмонҳо оварда супораду. Яъне ин иҷтиҳоди баъзе уламои муосир аст. Оварда пула супораду, баъд омада қарз гирад, аз ҳамин муассиса қарз гирифта, қарз кити кори ҳалолро шурӯъ кунаду қарза баргардонад ба муассиса, мегӯяд. Аз муассисаҳои хайрияе, ки яъне ки ба хидмати мардум ҷудо кардагӣ ҳастанд вақтошона. Муассисаҳои хайрия аст, аз пулдоро пул мегирану ба камбағало сарф мекунанд. Пулашо бурда онҷо тият мегӯянд, баъд ҳамонҳо қарз гирад. Ин иҷтиҳод аст аку. Қарз гирад, чунки ин мол ва моли онҳо шуд, аз онҳо қарз гирад, тиҷорати нава шурӯъ кунад. Хай, одаме, ки пули ҳаром кати пулдор шудагӣ ҳаст ку. Фарз кардем, як одам 100 миллион доллар пулашай, ҳамаш ҳаром. Ҳамин одам агар озем 100 миллион доллара ҳамаша дар роҳи Аллоҳ хайр кунад, соф шавад, ин метавонад бо пули нав кади бизнес кунад, чунки ин ада аллакай Обрӯи пулдоришай, дигар пулдоро ина дастгирӣ мекунад. Масалан, мерад, қарз гирифта метавонад, мерад, ягон завод насиева боро мегираду, кора сар кара мерад, аз семензавод семонто мегирад, замина насиева мегираду, сохта мегирад дома бо пули ҳалол кати. Ин даф чунки ин ба обрӯш ҳаст ку, одамо метиҳанд барои ин, аллакай мешавад. Барои ҳамин таваккал ба Аллоҳ кунад, тавба кунад, пулҳои бурора ҷоҳои нағз ба сарф кунаду пули ҳалол кати шурӯъ кунад. Ҳоло модоме ки дар ин дунё як рӯз зинда ҳаст, 2 рӯз зинда ҳаст, ҳоли ҷонаш дар танаш аст, ҳоли имконият дорад, ҳамин корҳой кунад. Чунки пагоҳ фардо, вақте ки мо аз ин дунё мегузарем, дигар дунёе ҳаст, ки фақат ҳисобу китоб асту амал нест. Имрӯз имконияти амал кардан ҳаст, имрӯз имконияти тағйир ёфтан ҳаст. Вақте ки ҷонатон баромад, дигар фақат ҳисобу китоб аст, фақат ҳасрату надомату пушаймонӣ ҳаст. Бинобар ин, бародарои азиз, касоне ки пулу молатон ҳаром аст, халос хӯретон аз пулу моли ҳаром. Касое ки касби ҳаром дорад, касо ки амалҳои бад дорад, тавба кунед. Ана ин рӯзҳои муборак, рӯзҳои Зулҳиҷҷа, касе агар ҳамин суханҳоро мешунавед, албатта, Аллоҳ таоло барои шумо некӣ хостааст, ки шунидед, сабаби ҳидоятатон шавад. Касе хабаркаш аст, ба ҳамин деворҳои хонааш ҳама ҷош бинависад, ки хабаркашӣ бас, хабаркашӣ бас. Телефонҳош ба ҳама ҷо заметкаҳо ва хабаркашӣ бас. Агар не намешуда бошад, ҷоша тағйир тиҳад, телефонаша тағйир тиҳад, ёру дӯстоша тағйир. Агар хабаркашӣ ва дасту поҳош одат карда бошад, забону чашмош одат карда бошад, хоҳад ки аз ҳамин кор банда дунёе тарк кунад, ягон Африқо равад, ягон ҷое равад, ки тоҷик набошад, то ин ки хабаркашӣ накунад. Вой бар ҳоли хабаркашҳо! Як ҷумла хабара мекашонид, дунё охирататон месӯзад. Як хабара мекашид, як одама ҳаёташо месӯзонед, дунё охирати худатон месӯзад. Мумкин ба ҳафт пуштатон таъсир кунад ин хабаркашии шумо. Бинобар ин, ин рӯз фурсат аст, бародари азиз. Касе хислати бад дорад, касе омехтаи ба гуноҳ аст, касе пули ҳаром дорад, истед, бародаро, тавба кунед. Ин барои фоидаи худатон аст, на фоидаи Аллоҳ таоло, на ба фоидаи шариат. Аллоҳ таоло беҳоҷат аст. Агар тамоми одамҳо гуноҳ кунад, тамоми одамҳо ҳаромхӯрӣ кунад, ба Аллоҳ таоло ягон зарар нест, ба дини Аллоҳ таоло ягон зарар нест. Ин дин дини азиз ҳаст. Ла икроҳа фиддин, дар дин маҷбурӣ нест. Барои чӣ маҷбурем? Барои ин ки ин дин ҳамин қадар беҳоҷат аст, ки ҳоҷат надорад, ки ягон касе илтимос ба дини ман даро, илтимос мусулмон шав, илтимос тибқи шариат кор кун. Ин дин карим аст, ин дин азиз аст, ин дин беҳоҷату бениёз аст, ин дин ба фоидаи шумо аст. Касе тибқи дин кор мекунад, барои фоидаи худаш аст. Пеш аз он ки пушаймонии ангушти надомат газед, имрӯз имконият доред. Касе ки ҷонаш ҳолиам дар дохили танаш бошад, хушо ба ҳолаш, бозгашт ба сӯи Аллоҳ таоло кунад, аз тамоми молҳои ҳаром, аз тамоми хислатҳои ҳаром боз истед. Бародарон ва хоҳарони азиз, хосатан касоне ки ба гуноҳҳои таваллудкунанда гирифтор ҳастед, гуноҳатон гуноҳ таваллуд карда меистад, боз истед аз гуноҳҳо. Аллоҳ ҳидоят кунад.